Калонтарин буқаи бозор. Буқаи калони фарбе. Пародашам беҳад хуб. Нархша 37 ҳазор гуфтеста, ози аввали бозорай ягон кас нарх кардагӣ нест. Оли бо миёем мефаҳмем бозор чанд мекунад, чанд мекаша. Тарозу мондагӣ нест, килоша намедонем. 37 ҳазор мега бо муомила дорад. Савдо шуд буқачаи зарди маҳаллӣ 3500 сомонӣ ҳозир савдо шуд. Буқачаи юш. Савдо шудеста буқаи средний, буқаи фарбе 88 ҳозир бозор кардеста, додагиш нест. Тонада 10 ҳазор карда гуфта, додагиш нест. Иҷода 88 кардеста. Моли аввали бозора. Нархҳо дигар шуданиш мумкин. Савдо шудеста аспи урча бача. 10 ҳазор сомон ҳар душа якҷоя мега савдо мешавад. Бозор 7 ҳазор кардааст ҳар душа якҷоя урча бача. Инами парода неи аспо. Оз ваюша мепурсам. Савдо шуд як буқачаву як ғуноҷӣ молҳои пара. Буқачаш пародаш гарин зура 7400 сомонӣ савдо шуд ҳар душ як ҷоя. 7400 мона. Буқачашро мебаред, чорда мефурӯшанд, худша тоқа. Чорам зиёд. Ошаваи савдоа. Аввали бозор. Аспи нари ай 4 сола боло нав ай 4 сола гузаштеста. 15 ҳазор мега нархша савдо мешавад. Бозор ҳозирашта нарх кардагӣ нест. Аввали бозор нав омад. Нагови гусаладори Карпат. Карпати тоза. Нархша 15 ҳазор мега савдо мешавад бо не гусолачаша. Гусолачаш муда будааст даемзой. Саҳару бега беғарза гусолаш 8 литрда гарантия додаиста. Очаву бачара 12 ҳазор сомон ҷои пул гиришай. 12 ҳазор сомон. Худша тоқа 95 кардаиста. Бегусола худша тоқа 9500 сомонӣ ҳозир кардаиста. Додагиш нест ҳозирашта. Оча бачара 12 ҳазор ҷои пул гириш мега. Саҳар ҳавои 15 такада рафтагӣ як аст. Лекин 12 ҳазор ҷои пулгириш гуфтеста соҳибаш. Муроҷини фарбе савдо шуд 5400 сомонӣ. Муроҷинча, муроҷини алаи маҳаллӣ. Фарбеи хушрӯай 5400 сомонӣ савдо шуд. Буқаи калон аввали видео навор карда будем 22 да баромад. Ози 22 ҳазор кардаиста. Додагиш нест ҳозирашта. То мана савдо шудеста буқаҳои швед парода. Мана иш пародаш хеле хуб буда. Бачаи хушро 12 ҳазор ҳар душа як ҷоя кадаиста инаи қатӣ. Иша пародаш қадар не. Созаю пародаш чени неста, чени якумш. 12 ҳазор ҳар душа як ҷоя кардаиста. Гардан дорад, миёнаш дароз, пачаи паҳм. Савдо шуд буқачаи средний. Буқача барои бастана мешавад. Барои алафӣ ҳам соза. 5400 сомонӣ ҳозир савдо шуд. Буқача савдо шудааст. Буқачаи пародня, пародаш хуба. 3750 сомон кардааст бозор. Ҳозирашта додагӣ нест. Буқачаи алафӣ. Буқачаи деҳқонӣ 5000 мега, дута буқачаи савдо мешавад. Бозор 4000 пурсидааст мега. Ҳаршам бачаҳои алафия. Маълум ай ки кои деҳқон ай. Бозор дидагӣ нест, полни худша кашидагӣ ай, тарсидагӣ ай. Буқа барои бастан, буқаи Карпат. 10000 мега савдо мешавад. Баланди баландаш 8500 бозор кардааст. Ҳозирашта додагӣ нест. Хай мешидан як. Савдо шуд ғуноҷини пародни барои мол кардан аҷоибот ай. Ғуноҷини деҳқонӣ тоза 4000 қариб 4800 ада, 4750 60 ҳам хел.